салом ба ҳама дӯстони ман, ҳама каса хуш омадед ба канали ман. Ман ҳастам Парвез аз канали Ятаҷик, Самбои ТВ Екатеринбург. Имрӯз дар хизмати шумо. Агар шумо хоҳишманди барномаи зан ва мард, проекти зан ва мард бошед, пас ин наворро ба дигарон паҳн кунед ва дар канал обуна шавед, то ки аз наворҳои мо бохабар шавед. дӯстони азиз, нафароне ки зангир ҳастанд, мехоҳанд сидқан зангиранд, пас ба барномаи мо муроҷиат кунед. танҳо дар WhatsApp метавонед шумо нависед. танҳо нависед ки ман зангир ҳастам, соли таваллудам фалон фалон, номери телефон, адресотонро ба пуррагӣ. Ва як нафароне ки метарсанд аз зангирӣ, яъне пинҳон карданӣ ҳастанд, ба мо муроҷиат накунед дӯстони азиз. Барои мо одамои дар кор ҳастанд ки дар ҳақиқат ба зиндагии обод, зиндагии мустақилона мехоҳанд ки қадам монанд. ҳамон одамо ба мо муроҷиат кунанд. мо кӯшиш мекунем ки барои шумо боз беҳтарин ва беҳтарин занҳоро пайдо намоем ва пешкаши шумо кунем. пас номерҳои ман танҳо дар комментария нависта мешавад. агар шумо муроҷиат кунед, кадом аз шумо номерҳои ман дар кор бошад, дар комментария нависед, номеротонро фиристонед. мо албатта дар комментарияи шумо ҳар як одамда номеромона худмо нависта мефиристонем. худо нигаҳбонтон бошад дӯстони азиз. нафаре ки аз оилааш ҷудо шудагӣ аст ё ки оилааш мақсад аз дунё гузаштааст, фарзанд дора ё ки мақсад фарзанд надора, фарқе нест. дар шаҳри Екатеринбург дӯстони азиз ҳаст беҳтарин зане ҳаст ки бо фарзандош дар ин ҷо зиндагӣ мекунад ва мехоҳад ки беҳтарин шавҳар дошта бошад. пас марҳамат муроҷиат кунед. агар имконияти зан гирифтан дошта бошед ва фарзанди як касро ҳамчун фарзанди худ қабул карда тавонед, пас ба номерҳои мо муроҷиат кунед. дар комментария нависед, мо номерҳоамонро пешкаши шумо мекунем. танҳо дар WhatsApp нависед, 24 соат занг назанед. дӯстони азиз, кадоме ки занг мезана оиди проекти зан ва мард, ман он касро заблокировать мекунам. хафа нашавед. танҳо дар WhatsApp ман шуморо интизор ҳастам. худо нигаҳбонтон бошад. ман фикр мекунам ки беҳтарин мардҳо ва беҳтарин занҳо танҳо метавонанд ки историяи худшона танҳо дар худи ман гап зананд ва мардҳо ҳам чунин. историяи шумо танҳо дар ман мешава, дар WhatsApp ман меиста ва занҳое ки мехоҳанд шавҳар кунанд, ман ба онҳо мефиристонам. ин ягон ҷои пинҳониш нест. мабодо суратотон биромад, мабодо номерои телефонтон биромад, мабодо агар ягон гап хабар шед, мо ягон кафолат дода наметавонем. дар ин нафароне ки наметарсанд аз ин корҳо, мақсад мо метавонем ки духтарода фиристонем. анамихе мардак зангир аста, мехоҳад зангира, мисол дар шаҳри Екатеринбург ё дар Санкт Петербург ё дар Москва аст. мо мефиристонем. шояд ки дар байни ҳамин духтаро ягон духтаре бошад ки суратҳои шуморо ба дигаро фиристонад ки ҳамин зангир будааст. мақсад чӣ хел аст, мешавад намешавад гуфта бо ихел шиданашам мумкин аст ки пурсад аз хеси таборшон. ба ҳамин хотир нафароне ки наметарсанд аз зангирӣ муроҷиат кунанд. марҳамат бародарони азиз, инҷо ягон ҷои пинҳонӣ нест. мо ягон сурати шуморо дар YouTube намебурем. фақат метавонем ки гап занем ки дар шаҳри Екатеринбург ё дар шаҳри Санкт Петербург нафаре ҳаст ки ба шавҳар мехоҳад бироя. номерои телефонтона танҳо ҳамон нафаре дода мешавад ки ё зангир аст ё шавҳар кардан. худо нигаҳбонтон бошад дӯстони азиз.